То чанд меравад? То чиде? То 5. 5? Ё 50? Ё 5. 50 ме 5? 5. 5? 50 чӣ не? Ма хиши намедонам, ако. Гап нест, хоҷа? Хай надонид не. Ҳамин гӯё този передачи нав кушадосем де? Талантшоу плюс 60. Плюс 60 ко тоҷикиш. Ҳаминҷо гӯё только бӯйҳои очор иштирок метавонанд. Ҳамин чӣ хел талантошон бошад, ҳаминҷо ҳамда мегӯянд де? Ҳама очитон бӯятон чанд соле? Чанд соле? Очиме намедонам. Бӯятонро медонед? Чӣ? Только эме медонам. Айтон чанд соле? 60 ям? 60 солаям? Не. Калонтар не? 3 нол. 3 нол буда, соли дерачаша шуда 34 шуда. Я дорба 34? Не, 04. 304. 304. 304 шуд? 304 сола буда? Кадомше минус кунем? Кадомше минус кунем? Кадомше? 304 сола ин нереально де? Намедонам минусе. Медонам. Чора гирим ё нола гирим не? Чоре. Чора гирим, а? Севу нол, значит 30. Значит 30 соле. Шумо чанд сола? Ман 5. 5 шуд. Ҳаминҷо значит шуд. Бӯротон ки очитон мегӯед ман передачи? Ман намедонам очи бихедосе. Қадашон дақл мерасӣ. Ман қадашон пусоз не. Ягон хел таланташон айми? Ягон кори зӯр ки метавонам, масалан. Ман таланташонро намедонам. Намедонед? Ягон кружка вертер мекунам, ё овқатчо ба миза мепазам. Овқатчоҳои ба миза мепазам. Ман талант? Мегӯед мешавад? Ё хона телевизор мӯл дида мешинам? Не. Чон мекунам? Қандо мебиёрам. Чӣ мебиёрам? Қанд. Қанд мебиёрам? Ё телефон ки мӯл газ мешинам? Себ мебиёрам, қанд мебиёрам, банан мебиёрам. Инам талант? Инам бӯйтома талант? Ин қанду себ овардам? Талант? Инам талант. Ҳар як кас наметавонад ин корро. Тӯхи. Тӯхи. Шудаги ако? Гап нест, хоҷа. Шумо менӯшидин бародар? Шумо менӯшидин? Намедонам. Шумо ба ман пас медонед. Шумо менӯшидин бародар? Менӯшидин? Менӯшид кисе. Менӯшидаш мехӯрид ме? Овқат мехӯрам. Беғараз овқат менӯшид ме ягон чиз? Об ме ягон мехӯрид ме? Менӯшид ме? Мехӯрид ме филм шарт еко обе. Обе нӯшидан нако, овқату хӯрдан нако. Ман овқата хӯрда соди менӯшид кидам. Менӯшид киди? Зе менӯшид киди? Обе. Обе. Основно значит об менӯшид киди? Бой бос менӯшид ме? Бой бос менӯшид ме? Не. Не, не. Не. Хандое мехӯрам, обе менӯшам, овқата мехӯрам. Чой ми, лимон чой ми, кофе ми менӯшид? Беғараз бой бос менӯшид ми? Сал калонтар мешуд. Кофе мӯлтан намехӯрам. Кофе мӯлтан намехӯрӣ. Мумкин медонам вақт чой кофе? Тӯри. Ушкултар мумкин. Ушкултар мумкин. Қанча менӯшид? Зӯр. Зӯр. Шудагӣ. Ҳам барои нӯшиданатон машварата падарка дар дига. Яъне шумо номи Таҷикшоҳ Кидс ана кружка. Ин кружка ки ҳамо ҳамин зӯр фиктон менӯшид. Ин ки намехӯред. Фақат барои нӯшидан. Якун нӯшидана фаҳмидида? Нӯшидан. Оба рехта соди менӯшам. Оба рехта хӯрд, дига чизҳои дадотон метид нӯшида мехӯрам. Ман ин чиз барои шумо подарка. Шумо бояд якта подарка. Инаш скидочный купон аз олами бачагони сокина. Инҷо шумо мерид ку? Ин Чкаловсканде. Медонед? Рафтагим шумо? Чизош канда зиёда? Чизош хушрӯ зӯр. Чизош чӣ? Конкретно. Конкретно. Ҳамҷу мери, ҳам чизо конкретно, конкретно нархо мегири. Бовар кун. 10% мана скидка метиҳам. Конкретно да нархаш. Конкретно чётко. Ҳамҷу мери, мана анҷомча, кавшча, сани бозича, конкретно нархо метиҳам. Бегон хел гап. Меридми? Шуд мани шумове амони одам бачадор сокина. Ҳа ду шумове. Шуд гап нест. Хай, истид оли ну боз куҷо рафтӣ? Чизе гуфтӣ да? Пухте. Рафтӣ не? Ин пулоша тид? Қизиқе, қизиқе. Боз пул бура натида ту. Ма сдачи нест. Не, сдачи май. Не, ман қизиқ косиям. Ин ҳамаш подарка. Ба нодор бовар мекунӣ? Ман чизе? Вайсе? Ин чизе? Гӯш мекидигӣ. Дили гӯш мекидигӣ ме? Ин наушник не ме? Не. Ман ин наушник гуфта гашт намехӯрд. Наушник зӯр? Басчои зӯр мекарда? Гӯш мекунед не? Не, гӯш мекунед. Ту музыка монаме? Чизе гуфтӣ? Ту музыка монаме? Гӯш мекунед? Шумо музыка монам шумо? Музыкачи зӯр монаме? Пис музыкача чӣ? Адиларабо, марабо. Ҳа, ҳамон маҳкуми шумове? Ҳозир акун бошам дора ту сарви нози. Маҳками мирози, эй санама. Ҳамаш ашёи шумо ганда маҳкум? Бози ба бози. Рафт меоз? Зӯр рафтоз ме? Е гап нест, ин наушникча очак ку. Очам ин наушника набарам, изхунам. Значит, наушник баса? Бо диле чанка мешки чиз бас. Шуд гап нест. Гап салом шумо. Ошноҷон, ака шумо саросем, не? Куҷо шумо саросем, куҷо? Намедонам. Куҷо шумо мерафтиги, ҳа? Не, бе, хеста брафтӣ, ада чанд бор. Куҷо шумо саросем? Куҷо не? Шуд чи не? Бед, як чой хӯрем кун, чашқум ҳа. Чой гӯм, официант? Официант чой гӯм? Не. Это официант ҷез неми, як кун дунё ҷез. Ҷа официант мо. Кене. Оз биё мани ҷез мехӯрӣ. Чи не? Липтон сея? Ҳа. Ман якин дохам. Ман гӯш. Официант? Абеду рафт. Официант. Рафт. Чо кун ту бурави дашмо? Ҳа. Аҷум манам буравам? Ҳа. Куҷо равӣ? Куҷо равем? Хонамове. Хонтон ман равам? Ҳа. Чӣ? Ҳа. Чо кун хонтон? Чо мефтем? Ҳа. Боз чӣ? Ҳа. Шояд бозӣ не. Шояд мана хай гӯем, ҳамон мо бурафтем хоншон. Хай гӯ? Хай. Хай мо бурафтем хонда. Ҳа. Бурафтем. Гӯш кун, аппаратур зерам. Ҳа.